салом ба ҳама. боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Бозиро мекушем ва инҷа мо бояд ки регистратсияро бигзарем. Дар боло мо метавонем персонажмона бигирем, бо воситаи стрелковуша метавонем персонажмона дигар кунем ва поёнда ваш имя инҷа метавонем номона бинависем. Страна дар инҷа бошад мо метавонем кадом шаҳре ки мо дар Корея ҳамун шаҳри дар Корея интихоб мекунем. Аҷа шаҳрҳо мебурем, шаҳрҳои дар Кореямона интихоб мекунем. Мо Австралия интихоб мекунам. Язик ва дар инҷа метавонем забони дар Кореямона интихоб кунем. Дар инҷа забони англисӣ ҳастай, испанӣ ҳастай, ҳиндӣ, мандарин, франсузский, индонезский, болгарский, португалский, германский, бангладеш ва забони русӣ. Ман забони русиро интихоб мекунам. Далера зер мекунам. Аморо бозии разрешит пурсидаста, разрешита интихоб мекунем. Тамом регистратсия кардем ва барои ки пулкоркунии мо сар шавад, играта зер мекунем, пулкоркунии мо сар мешавад. Дар инҷа бошад воситаи стрелко мо метавонем персонажмона дигар кунем. Играта зер мекунем. Бозии моро разрешение пурсидаста, разрешита зер мекунем. Дар настройкаи телефон мо бояд ки ҳамин бозиро гирён кунем барои ки мо пулкор карда бутонем. Ва рости бозида меоем, Plan My Hem ҳамин бозиро гирён мекунем. Стрелкаи назарта зер мекунем ва меоем бо бозида ва мо дар реклама нишон будеса, рекламаро тамошо мекунем, рекламаро тамошо кардем, буд кардем ва бозии мо сар мешавад. Дар инҷа мо телефонро дар ягон ҷо мемонем, дига ҳеҷ кор намекунем. Худаш телефон ба таври автоматик ба мо танга кор мекунад ва тангаро метавонем ба пули ҳаққӣ алиш кунем. Поёнда бошад аз тарафи дасти чап угли поён инҷа уровни бозии моро нишон додеса, гадутаи дига соат ҳастай, соати якум бошад. Нишон додеса ки чанд соат ёки чанд дақиқа мо ҳамин бозиро истифода бурдасем. Соати дуюм бошад, ҷа нишон додеса ки следующий уровень, яъне ки уровни дуюми мо баъди 4 дақиқа сар мешавад. Ва навзима дар бораи ҳамин бозии шумо дар гап зиста будам, чӣ хеле дидеса, баланси ма 247 танга шид. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷара, продолжита зер мекунем. Тепер ви чемпиони поздравляем ва инамаҷа 0.0005 танга кор кардам. Наградаро зер мекунем. Ҳамин меню бозида ина дар баланси ма ҳозир аз тарафи дасти чап угли боло ҳаминҷа баланси моро нишон диса, баланси ма 816 танга шид ва ина 0.0008 шид. Мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Аз тарафи дасти рост угли боло ҳамин коробкачаро интихоб мекунем. Ва инҷа мехонем ки чӣ кор кардан дар Корея барои пулкоркунӣ дар инҷа. Получить быстрый награда. Выполнив всего 5 простых шагов и получай большую награду. Начата зер мекунем. Воспроизвести рекламу и загрузите. Яъне ки мо агар инҷа воспроизвести рекламаро зер кунем, дар онҷа бозӣ ёки барнома ҳаст. Амро установка мекунем барномаро. Мо барномаро установка кардем, плюс бо 0.01 USDT кор мекунем. Агар нахоҳем ки установка кунем барномаро, аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем. Инҷара меоем меню бозида ва инҷа помӯш дора, помӯша зер мекунем ва инҷа мехонем. Инҷа гуфтагие ки чӣ кор кардан дар Корея барои бозӣ кардан. Таблица лидера интихоб мекунем. Дар инҷа бозингарои беҳтарина нишон додагие ва нишон додагие болода ки якум, дуюм ва сеюм ҷора гирифтагие. Мебурем инҷа меоем меню бозида ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Аз тарафи дасти чап угли поён дуюм значока интихоб мекунем. Дар инҷа мо силкаро копировать менем, дӯстонмонро роӣ мекунем ва ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кард 10 сент кор мекунем, плюс 20% дига. Барои силкаро копировать кардан, копировать ёки поделитсаро зер мекунем. Силкаро дӯстонмонро роӣ мекунем, бо дӯстонмон пул бисёртар кор мекунем. Ва значоки сеюм бошад, дар инҷа нишон медиҳад ки чанд кас ба силкаи шумо регистратсия кардагие. Ман нав бозиро сар кардагем, барои ҳамин ба силкаи ман ҳеҷ кас регистратсия кардагӣ нест, ҳеҷ кара нишон намедиҳад. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем. Инҷара меоем меню бозида ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Дар поён нави стрелкаро зер мекунем. Ва инҷа подарок аст, инҷа $25 кор мекунем. Инҷа мехонем ки чӣ гуфтагие, чӣ кор кардан дар Корея барои пулкоркунӣ дар инҷа. Приглашайте друзей, из-за каждого из них получаете бесплатный подарок в розыгрыш. Увеличивайте свой заработок легко уже сегодня. Ва ҳаминро зер мекунем, медурем мебинем инҷа чӣ хел кор карда мешавад. Мехонем чӣ кор кардан дар Корея дар инҷа. Присоединитесь к потрясающему розыгрышу и зарабатывайте деньги. Чем больше друзей вы приглашаете, тем больше подписок вы получаете на розыгрыш. Чанд қадаре ки ба силкаи мо бисёр регистратсия кунанд, он қадар шанси пулкоркунии мо дар инҷа зиёд мешавад. Продолжита зер мекунем ва дар бозӣ иштирок мекунем. Меоем менюи бозида ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Таблица лидеров. Дар инҷа бошад бозингарои беҳтарина нишон додиса. Болода бошад нишон додагие ки якум, дуюм ва сеюм ҷора гирифтагие.
аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем, иҷара меоем инӯ бузида ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Бихара интихоб мекунем ва дариҷа мебинем чӣ тарзи пулкоркунӣ ҳастад. Дариҷа агар 5 кас ба ссилкаи мо регистрация кунад, мо 10 сент кор мекунем. 10 кас ба ссилкаи мо регистрация кунад, 15 сент кор мекунем. 20 кас ба ссилкаи мо регистрация кунад, 20 сент кор мекунем. 50 кас ба ссилкаи мо регистрация кунад, $1 кор мекунем. 100 кас ба ссилкаи мо регистрация кунад, $2.5 кор мекунем. 250 кас ба ссилкаи мо регистрация кунад, $5 кор мекунем. 500 кас ба ссилкаи мо регистрация кунад, $10 кор мекунем. 1000 кас ба ссилкаи мо регистрация кунад, $20 кор мекунем. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем, иҷара ва меоем менюи бузида мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Создатели контента ва иҷара мекушоем. Дариҷа мебинем чӣ тарзи пулкоркунӣ ҳастад. Упоминайте о нас в своем контенте, отправляйте ссылку для обзор и посмотрите, как ваш заработок по рефералу увеличится на 50%. Агар шумо YouTube канал дошта бошед, дар YouTube канал дар бораи ҳамин бозӣ видео мекунем ва ҳамун ссилкаи видеотона дар ин ҷо поён дар ҷое ки отправить URL нависондаги ҳаминҷа даставид мекунед, пулкоркунии шумо то 50% зиёд мешавад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем, иҷара меоем менюи бузида мегзарем ба таври асосӣ, яъне пул гирифтан. Барои пуломона гирифтан аз тарафи дасти чап угли поён ҳамин значока интихоб мекунем. Дариҷа бошад поёнда вивестиро зер мекунем. Дар боло балансиморо нишон доиса, поёнишда боша нишон даги ки 10,000 тангаш 0,01 USDT мешавад. Айҷа боша нишон даги ки виведна сегодня $268. Инҷа мамхе нишон даги ки ҳамиро $300 гирифтам ва баршда боша нишон даги ки дар тамоми ҳамин саршавии бозӣ то ҳозира чанд қадар пулай ҳамин бозӣ гирифтагиам. Поёнтар даboша нишон даги ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Hedera, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, Airtime, Binance ва дигар кашлокҳое ки дидасем метавонем пуломона бигирем. Минимал каш боша дар бисёри кашлокҳо 0.35 USDT. 0.35 USDT 3.4 сомони хидмат мешавад. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.